Сархати муҳимтарин хабарҳо: далели нави Кремл барои ҳимоя аз ҷанги Украина. Мақомоти қирғиз гуфтанд, марзбонони тоҷик як сарбози онҳоро латукӯб карданд. Ва ҳавои Душанберо яке аз олудатаринҳо гуфтанд. Дуруд бинандаи азиз, хуш омадед ба барномаи Навиди Бомдодӣ. Умедворем, ки дар камоли офият ба сар мебаред. Имрӯз 23 март аст. Дмитрий Песков, сухангӯи президенти Русия, дар суҳбат бо шабакаи CNN далели навбатии Кремл дар бораи ҳамла ба Украинаро баён кард. Песков гуфт, пеш аз оғози амалиёти махсус ҳудуди 120 ҳазор низомии Украина дар хати даргириҳо бо минтақаи Донбас қарор доштанд. Ин минтақа аз соли 2014 дар зери идораи ҷудои талабони рӯ ба Москва аст. Изҳороти нави сухангӯи президенти Русия дар ҳоле садо медиҳад, ки мақомоти Украина дар бораи ҷамъ шудани миқдори зиёди нерӯҳо дар хати даргириҳо дар Донбас хабар надоданд. Нишонаҳои мустақими омодагии ҳамла вуҷуд доштанд, гуфт сухангӯи Кремл, аммо далеле барои исботи гуфтаҳояш наовард. Дмитрий Песков ҳамчунин гуфт, ҳадаф аз иқдоми ахири Русия водор сохтани ҷаҳониён буд, ки ба нигарониҳои мо гӯш диҳанд. Нерӯҳои Русия субҳи 24 феврал бо фармони Владимир Путин, раиси ҷумҳури Русия, ба Украина ҳамла карданд. Ҷанг як моҳ аст, ки давом дорад ва аз ҳар ду тараф садҳо нафарро қурбон кард. Дар миёни ҳалокшудагон аз Украина занону кӯдакон низ ҳастанд. Созмони Милал дар гузориши ахираш гуфт, бар асари ҷанг дар Украина 953 шаҳрванди мулкӣ кушта шуда, 1557 нафар захмӣ шуданд. Ба иттилои ин созмон, шумори паноҳандагон аз 3,5 миллион нафар гузашт. Тақрибан 4/4 аҳолии Украина маҷбур шуданд ҷои зисташонро тарк кунанд. Хадамоти марзбонии Қирғизистон рӯзи 22 март хабар дод, ки низомиҳои нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон як марзбони қирғизистониро латукӯб карданд. Ҷониби Тоҷикистон ба ин хабар то ҳол вокуниш накардааст. Ба иттилои мақомоти Қирғизистон, ин ҳодиса рӯзи 19 март дар мавзеи садаи ноҳияи Лайлаки он кишвар рух додааст. Марзбонони Қирғизистон гуфтанд, сарбози қирғизистонӣ мошинеро дар наздикии хати марз дида, талоши боздоштани онро карда ва ба ин тартиб вориди мавзеъе шудааст, ки марзбонони Тоҷикистон адои хизмат мекарданд. Марзбонони Тоҷикистон марзбони қирғизистониро боздошт карданд. Намояндагони марзбонии ду кишвар фавран вориди гуфтугӯ шуда, дар натиҷа сарбози қирғизистонӣ ба ҷониби Қирғизистон баргардонда шудааст. Ҳангоми ташхис маълум шуд, ки сари сарбоз кафида, либосаш хунолуд аст, хабар медиҳанд мақомоти марзбонии Қирғизистон. Сарбози қирғизистонӣ нақл кардааст, ки миёни вай ва сарбозони тоҷикистонӣ занозанӣ рух додааст. Назари ҷониби дигар маълум нест. Пурра муайян набудани хати марз миёни Тоҷикистону Қирғизистон гоҳ-гоҳ боиси муноқишаҳо мешавад. 30 соли ҳамкориҳои дипломатии Тоҷикистон ва Амрико. Сафорати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Душанбе як филми мустанадеро ба намоиш гузошт, ки дар бораи 30 соли робитаҳои ду кишвар нақл мекунад. Амрико яке аз аввалин кишварҳое аст, ки истиқлолияти Тоҷикистонро ба расмият шинохт. Ҳамкорам Нигораи Фазлиддин дар маросими муаррифии филм ширкат дошт ва ин гузоришро омода намуд. Сафорат фавран ба расонидани кӯмак ба мардуми Тоҷикистон дар солҳои ҷанги шаҳрвандӣ шурӯъ кардааст. Аз соли 1992 то соли 1997 ба маблағи 178 миллион доллар кӯмак расонид. Дар соли 1997 ИМИА раванди сулҳи таҳти роҳбарии Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистонро дастгирӣ намуда, мунтазам бо ҳар ду ҷониб дар музокирот машваратҳо анҷом дод. Ин филм ҷамъбасти нахустин фестивали филмҳои Амрико ва Тоҷикистон буд, ки аз 13 то 18 март дар толори Тоҷикфилм идома кард. Филмҳои амрикоии Селма, Коко, Hidden Figures ва тоҷикии Сафари ҳавоӣ, Мардони раққос, Автобус аз филмҳое буданд, ки фарҳанги ду кишварро муаррифӣ карданд. Муаллифони тоҷик бо дипломҳо қадрдонӣ шуданд. Филмҳо моро ба ҳам наздик мекунанд. Онҳо ҳамфикрӣ ва эҳтироми ҳамдигарро мустаҳкам мекунанд. Мо ин фестивалро барои таҷлил намудани 30-умин солгарди равобити дипломатии Амрико ва Тоҷикистон ташкил кардем. Амрико дар 30 сол ба Тоҷикистон 1,8 миллиард доллар кӯмак расонидааст. Ин кӯмакҳо асосан барои амнияту мубориза бо терроризм, таҳкими марзҳои Тоҷикистон ва рушди маорифу тандурустӣ истифода шуданд. Коршиносон мегӯянд, сармоягузории Амрико ба иқтисоди Тоҷикистон назаррас нест. Абдумалик Қодиров, таҳлилгари тоҷик, гуфт, тиҷорат дар Амрико хусусӣ аст ва сармоядорони амрикоиро намешавад маҷбуран ба Тоҷикистон овард. Ба хотири он ки дар Амрико, дар Иёлоти Муттаҳида соҳибкорӣ ҳама хусусӣ ҳаст ва ҳамаи он маблағҳое ки инвеститсия карда мешавад, аз ҷониби соҳибкорони хусусӣ инвеститсия карда мешавад ва ба ҳамин хотир Иёлоти Муттаҳидаи Амрико наметавонад ки касеро маҷбур кунад, ки ту дар ин кишвар ё ки дар он кишвар маблағгузорӣ кун. Дар ҳоле ки саҳми Амрико дар иқтисоди Тоҷикистон назаррас нест, вале намояндагони соҳаи синамо дар бораи ҳамкориҳои Тоҷикистон бо Ҳолливуд назари мусбат доранд. Барои ин ки имкониятҳо имрӯз дар Тоҷикистон бисёр фаровон аст. Мо шанс намегӯем, мо барои ҳамкорӣ даъват мекунем. Тоҷикфилм яке аз ниҳодҳои давлатии филмофарӣ аст ва тамоми шароите ки барои ҳама ҷиҳати техникӣ, ҳама ҷиҳати эҷодӣ омода аст. На танҳо бо киносозони Амрико, бо киносозони Болливуд ҳам мо имконияти ҳамкорӣ дорем. Амрико яке аз нахустин кишварҳоест, ки соли 1991 истиқлоли Тоҷикистонро эътироф кардааст ва соли 1992 намояндагии худро дар Душанбе боз намудааст. Дар солҳои нахустини истиқлолияти Тоҷикистон сокинони кишвар аз кӯмакҳои ғизоии амрикоӣ бархурдор буданд ва бахусус дар солҳои ҷанги шаҳрвандӣ. Созмони IQAir қароргоҳаш дар Швейтсария пойтахти Тоҷикистонро яке аз 4 шаҳри ҷаҳон номбар кард, ки ҳаво дар он ҷо ба шиддат олуда ё нопок аст. Дар гузориши World Air Quality Report сифати ҳаворо дар соли 2021 пешниҳод карданд. Ин гузориш бар асоси баррасии вазъи ҳавои 6475 шаҳр дар ҷаҳон асос ёфтааст. Ин гузориш ҳамзамон Бангладеш, Чад, Покистон, Тоҷикистон, Ҳиндустон, Умон, Қирғизистон, Баҳрайн, Ироқ ва Непалро олудатарин кишварҳои ҷаҳон ном бурдааст. Шаҳри Душанбе дар баландии 800 метр аз сатҳи баҳр воқеъ аст. Ба тасвири бисёриҳо мавқеи пойтахти Тоҷикистон ба гунаи дегдон аст, ки аз се самт дар иҳотаи кӯҳсор қарор дорад ва вазидани бодҳо аҳёнан эҳсос мешавад. Ин шаҳр бо назардошти мавқеи ҷуғрофияш аз лиҳози олудашавии ҳаво осебпазир гуфта мешавад. Сокинон солҳои ахир аз чангу хок гирифтани хонаҳояшон ва дуди ғализ дар фазои шаҳр шикоят доранд. Додгоҳе дар Москва Алексей Навални, сиёсатмадори мухолиф ва раҳбари бунёди мубориза бо фасодро дар Русия, ба 9 соли зиндони низомаш сангин маҳкум кард. Пештар додситон ба ӯ 13 соли зиндон хоста буд. Мақомот гуфтанд, Навални ба қаллобӣ ва таҳқир гунаҳкор дониста шудааст, чизе ки ӯ ва ҷонибдоронаш розӣ нестанд ва дорои ангезаҳои сиёсӣ медонанд. Додрас Маргарита Котова рӯзи 22 март гуфт, Навални ҳамчунин 1,2 миллион рубл ҷарима хоҳад пардохт. Навални ҳоло дар зиндон аст ва ҳукми пешинаро адо мекунад. Ӯро соли гузашта ба 2,5 соли ҳабс маҳкум карданд. Ҳанӯз маълум нест, ки ҳукми нав пас аз адои давраи ҳозираи ҳабс ба иҷро медарояд ё ҳамзамон ҳисоб карда мешавад. Алексей Навални ҳафтаи гузашта дар суханронии ниҳоии худ дар додгоҳ ба бегуноҳияш таъкид кард, гуфта буд, ки шумо метавонед маро ба 113 сол зиндон маҳкум кунед, аммо на ман ва на шахсоне ба монанди маро тарсонда наметавонед. Бахши як рӯзи таърихро ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдиматон мекунад, ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихӣ дар рӯзи 23 мартро фаро мегирад. Баъди даъвоҳои чандинсолаи додгоҳӣ моҳи марти соли 2017 ширкати тоҷикистонии Талко дар бораи созиш бо Русал ва хатми ҳама даъвоҳо хабар дод. Бар асоси ин мувофиқа ширкати русӣ ба корхонаи алюминии Тоҷикистон соли 200 ҳазор гилхок дастрас мекунад ва Талко биноҳои Ҳаят Реҷенсии Душанбе ва Созиданиеро дар ихтиёри Русал вогузор мекунад. Решаи баҳс ба соли 2004 ва ваъдаи Русал ба сармоягузорӣ дар сохтмони Роғун ва корхонаи нави алюминий бармегашт. Русал гуфт, ки ба пешрафти тиҷоратиаш дар Тоҷикистон умед надорад. Дар Тоҷикистон рӯзи 23 феврали соли 2021 маъракаи расмии эмкунӣ бар зидди коронавирус шурӯъ шуд, ки баъди як соли пандемияи COVID-19 умедвориҳоеро барои боло бурдани масунияти дастаҷамъии сокинон ба миён овард. Бо ёрии Созмони ҷаҳонии тандурустӣ ба Тоҷикистон бастаҳои калони воксинаҳои сохти ғарб ворид шуд. Нобоварӣ ба ваксина, ки дар оғози маърака вуҷуд дошт, тадриҷан кам шуд ва мақомот аз эмшавии бахши калони сокинони аз 18 сола боло хабар доданд. 23 марти соли 1934 олими кимиёшиноси маъруф Ҳомид Ёқубов таваллуд шудааст, ки дар 54 соли умраш барои пешрафти илми кимиёи тоҷик хеле кор кард. Мутахассиси кимиёи коллоидӣ, ки таҷзияи маводро дар рӯи чӯбу оҳан меомӯзад, давоми 20 сол декани факултаи химияи Донишгоҳи миллӣ буд. Бо талошҳои ӯ мактаби кимиёи тоҷик ба сатҳи мактаби Иттиҳоди Шӯравӣ баробар шуд. Қурби рубли русӣ дар баробари асъори миллии сомонӣ шабонарӯзи гузашта бетағйир буд. Имрӯз 23 март дар бонкҳои тиҷоратии Тоҷикистон 1000 рубли русиро ба 123 сомонӣ иваз мекунанд. 100 доллари амрикоӣ бошад ба 1299 сомонӣ баробар аст. Бинандаи азиз, ташаккур, ки то охири барнома моро ҳамроҳӣ кардед. Дар ин рӯзҳои наврӯзӣ бароятон истироҳати хуш хоҳонем.